силовой структура ба саф караги. Ман ҳаққи маънавӣ дорум гапзанида. Ай хизмати ҳарбӣ 2 сола мегӯй ки айну ҷаш сар караги ман ҳақ дорум туда гап задан. Ягон кас ҳақ надошта бошад ку ман ҳақ дорум. Чӣ ба ина? Чӣ ба офитсеро гишна, чӣ ба офитсеро ташна, чӣ ба офитсеро либос надорад, чӣ ба офитсеро шароити хуб надорад, чӣ ба офитсеро мошин надорад, чӣ ба офитсеро хонаи хуб надорад, чӣ ба гишна мемонӣ мора. Савол. Во рафиқои ман, во қати ман кор карагиян. Аксарияташ қати ман будагиян. Любой ҷода. Чӣ ба тарӣ мекунӣ? Ту ки? Тура фарзандат хизмат карагия ягонтиш? ҳамин шорухит хизмат карагия 2 сол ақалла армияда. Як бор перекритер рафта худта барои қабул кардан рост истодагия намедонам 3-4 соат. Не. А дигарон меистад свет надорад баъзеш. Дар шаҳру ноё свет надорад. Корманди милитсия, корманди амниятай. Намедонам. Мошиниш бензин надорад, шавда тревога мети. Эмомали намедонам чизе мурчик газидай мега. Эмомали Раҳмона мурчик газидай бояд тревога бите мегад, ҳама да тревога мети. Мардума подстава накунед, озодихоҳои подстава накунед. Одамое ки подстава кадестин, телефоношона гирифта изяти кара, чӣ мекунен? Комментария менависен, телефон мекунен агентотонда, гумоштотонда, ҳамаша дорем мо. Бугун ки анамин давлатҳо будаги агентотонам вазияташ безеб мешавад. Ман дорум. Просто уям тоҷикай терпен доштестам. Агар не ҳайку шикортон мекунам. Фаҳмидид? Ба ӯ намедонам гирья, нола, баромаде ки хитона кино мекунен, ӯ қати ки намешавад спасад карабад. Барои ки факт есть факт. Ман факт мебурорум. Худам сар натим, через каналҳои партизаним сар метам. И канал, например, гап мезанем мо. Бо каналҳои партизанӣ дорем. Анон каналҳо худ сар метем. Озодихоҳ, журналист, блогер, любой кас бечақа нашав. Мон гап занад, ҳаққа гап занад. Иҷозат бите ҳаққа гап занад. Пулата гап занад. Суми ту дуздидагита гап занад. Суми барангиҳо дуздагира гап занад. Ана ӯ ҳаст. ин муборизаи синфи коргару деҳқон. Синфи коргару деҳқон бисёр. Ҳаме мора ту сер кара метонӣ? Ина биро ҳозир бугӯ ки ман ҳама да хона кара метам, кӯчаотона асфалт мекунам, свет метам, шароит метам, кор метам, мо бас мекунем. Ина ми ҳозир бас мекунем. Ҳозир ина бас мекунем мерем. Тамом. Ягон чӣ кор намекунем. ҳамин деҳқони кара мегардем онҷода. Гандум корда. Намедонам ягон кор кара. Ту шароит кун мода. Кӯчаи ман асфалт бошад, ман барои ки 5 та заводи тилло дорам. хонаи ман да свет бошад, хонаи ман 2 этажа бошад, ҳамаи шароит дошта. Ту мекунӣ мада. Ҳеҷ ки намекунад. Ман 18 сола ман туда сарф кардам ку. Ман хизмат кардам 2 сол давлати ки ту авлодӣ карагӣ. Намедонам хондум. Ман намедонистам ин чизоро. Падари ман агар раис мебуд мегуфт ки ҳамин давлат авлоди ай хизмат накун бачам, намекардам. Намедонист охир. То ҳамаша фаҳмидам ки вақт гузашт. ҳамара мефурӯхтагӣ ти хоҷадор худтоне. Ягон кас хоҷадор не, мардум хоҷадор намешавад. Хоҷадорам шумоен, ҳамаш худтоне. Пулам шумо мегирен, ҳамаша шумо мегирен. Мардум ягон кор намекунад. Ягон офитсере ки ам мардум буромадаги вай ягон путат намекунад. Ягон вақт путат карагӣ нест. Ман ҳамаша медонам. Барои ки вай фикр мекунад. 2 сол хизмат карагӣ, иққа сол хонд азоб кашида. Вай фикр мекунад як коро кардан. Ҳамун чизе ки мекунад, ама одамои худтон мекунад. Бо ҳамора ранге ки намин мардуми оддӣ мегирен, результат мекунен, бо дарни мақомотам анамхе синфи коргару деҳқону бачаш ки ранги ман кор кара, хизмат кара омадагай, бо ҳамора мегирен, результат мекунен, худтон пасава мекунен, коррупсия кати аксарияти зиндон кадагӣ. Шумо кадагӣ. Аксарияти ҳам коргарои хубай. Ман мешиносам бисёрш. Унаму бачаҳои коррупсия қапиданда. Унаму Фирӯз буд, намедонам бисёр одамо буд, намедонам унаму одамои хам аксарияташ куш буд, пул гирифта буд. Лекин ҳамон ҳама шогирди ки буд? Падари Шорух буд, Саид Фаттоҳ буд.
برای چی سید فتاح محکم نکردن؟ سوال. برای چی؟ برای چی؟ همه شاگردای هم بود کو. برای چی محکم نکردن؟ اپروس ایکور گرفتن. چی با؟ او را بخشیده می شود؟ دلیر امام علی بخشیده نمی شود؟ عزت امان بخشیده نمی شود؟ عزت امان پول گرفتگی نیست، دزدیده پول بیرون در برآوردگی نیست. یا دلیر امام علی یا نمیدونم بچه های بدخشان، امردین، چهارشنبه، هر کدامه که چند آدمه که محکم کردین شما. عفو کنین او را، آزاد کنین. زچم شما آدم او را محکم کنن؟ چیکار میکنی؟ ای محکم کردن تو چی؟ ایزولیت کردن همون آدما چی در کار تو ده؟ ایزولیت کردستی. اوجا در خودت ایزولیت میکنی، این دولت آدم میآید، خوجاینا تا میگوی ایزولیت میکنن مردم. حتی با آدمای خودت که ساختگی آدمات ایزولیت میکنی. چیکار میکنی؟ دیگه داشتن نمیتونی تو اینترنت های. انا ببین فکر کرده برآمدگی هم. همین شما ایزولیت میکردین پیشتر دوری اودوف 89 92 اومدن در ایزولیت کرده بودن که بسیار روشن فکر و عقلویا با سواد و بدل گردهویا محکم میکردن چریز امنیتوی هر جا با سپورش میدادن پول میدادن که همون فرمین محکم کن که ما وظیفه رو بگیریم بدزیم فتا. لیکن ایدافش نمیتونین شما. ایدافش دیگه خیلی توپ خورد، دنیا توپ خورد. همین